дар дарси аввал ифодаҳои ададиро дида баромада будем. Дар ин дарс бошад, дар ифодаҳои мо тағйирёбандаҳо шуда метавонанд. Як тағйирёбанда, ду тағйирёбанда дар ифода вуҷуд дошта буда метавонанд ва инҳоро чӣ хел кор мекунем? Масалан дар инҷо дода шудааст, ифода дорем мо касри бутун ҳам дорад, ду а гӯем. Ин қимати ифодаро ҳисоб кунем ки агар а баробар аст ба 1/2. Яъне роҳи кори ин сода аст. Бояд чӣ кор кунем? Ба ҷои а 1/2ро мемонем. Биёед монем 2 зарби 1/2. 2а маънои 2 зарби а дорад, яъне 2 зарби 1/2 ҷамъи 4 зарби а квадрат, яъне 1/2 дар квадрат минус 1 тақсими 1/2 ҷамъи 1. Яъне ман бояд ин ифодаро кор кунам. Ва аз инҷо чӣ хел кор мекунем? Яъне метавонем як ба як кор карда, якум ифода агар гӯям баробари чанд мешавад? 1 мешавад. Алоҳида кор кунам барои фаҳмонданаш. 2 зарби 1/2 ин зарби касри аст, инҳо ихтисор мешаванд ва ҷавоби мо 1 мешавад. Касри калонро агар дида бароем, дар касри калон ман аввал квадрат дорам, яъне 4 зарби 1/4 минус 1. Ин баробари чанд мешавад? 1 тарҳи 1 ва баробари 0 мешавад. Яъне сурати мо ин кори агар дуюм гуфта бошам ба 0 баробар шуд. Кори сеюм чӣ аст? 1/2 ҷамъи 1. Ин баробар аст ба 3/2. Агар махраҷро баробар кунам 3/2 мешавад. Ва кори чорум ман бояд сурат ва махраҷро тақсим. Сурати ман кори дуюм буд, яъне 0 буд, тақсими 3/2. Аз инҷо чӣ маълум мешавад? 0 тақсими ягон рақам ҳама вақт ба 0 баробар мешавад. Баръакси он маъно надорад. Яъне ман ягон рақамро ба 0 тақсим карда наметавонам. Ва аз инҷо чӣ маълум мешавад? Кори якуми ман, яъне ин тараф, ранги дигарро агар интихоб кунам, агар ман инро чӣ ёфтем мо? Ин тараф баробари 1 шуд ва ин ҳамаи ин кас баробари 0 шуд. Аз инҷо чӣ маълум шуд? 1 ҷамъи 0 баробар аст ба 1. Ин буд ҳалли ифодаҳое ки тағйирёбанда доранд.